ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса чӣ хеле нохисозен, хубен, саломатиётон хубай. Дар имрӯза навор ана заминҳои фурӯшӣ ҳастай, хонаҳои заминӣ ва як мошини фурӯшиам ҳастай бародарҷоно. Хулоса ин видео беҳтарини бад омадагиай. Тамошо кунен, аз киҷое ки хона, замин, квартира дар корай, дар комментария бинависен. Ман ҳаракат мекунам ки дар видеои оянда пешкаши шумо бикунам. ва бародарҷоно, ана ягон кас мисол мефораш ки хона, мошин ё чизеро мефораш реклама кунам дар канали мо, инами рақамҳо да бардоро танҳо дар ватсапш бинависен ва дастгирӣ кардани морам фаромӯш накунен. Аму як дона лайки бепула биҷиқен, гап то надорам. Ана ака видеора то охирша чақчақ карда тамошо мекунем. Рафтем. дӯстони азиз, навора сар кардем. хишро гӯш кунен як бор, ами конкретни гӯш кунен, ҳамаша мефаҳмем ман чӣ гуфтесам. сар мекунем, як мошини фурӯшия бардоро далши ана хонаву замини квартира мерава. Фақат ози ами якмда як бародар ои кадак мошинша ҳамвора гап мезанам. ҳамура гап мезанам бародаро. Toyota Corolla Verso, соли баромадаш 2007, сӯзишвориш дизел, объём мотораш 2.2 литр, коробка механика, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора бародаро. Фақат мегирӣ ва ҳай мекунӣ мегардӣ. соҳиби ами мошин мега ки алишам мекунам ба ягон хона болои сум метам. ин мошине десем бародаро қарор дора дар ноҳияи Кушониён, тарафи Заргарш дабудай. Нархша 85 000 сомонӣ мега, мумкин бо арзонам куна. алишам мекуна ба хона бародаро болои сум мета ё 85 000 сомонӣ да ҳамин мошина мефурӯша. занг бизанем. дӯстони азиз, мегзарем ба эълони навбатӣ. бародарои хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи 9 километр дай, теппаи Самарқандӣ, кӯчаи Роғуниё дабудай. 5 сотиқ замин да 3 дар хона кардагиай. хонаҳо ремонт дора, мешава ки бидрои зиндагӣ кунӣ. 2 подвал дора бародаро. дар даруни хона ҳамом дора, бо дар беруни хонарам ҳамом, ҳоҷатхона доштай. ову свет ҳастай. дӯстони азиз, ҳуҷҷатош 100%. қариби хонада балниса, мактаб, магазин ҳастай. хулоса ҷой зур дабудай, ҳамаи чӣ наздикай. нархша бародаро ва хуҳарои азиз 300 000 сомонӣ мега. бо конкретни харидор бошен, арзон мешава. дӯстони азиз, ана ё 300 000 сомонӣ мефурӯшаша. агар гуфтаги ягон духонага квартира дар шаҳри Душанбе ам боша, алиш мекунем. чӣ хеле гуфтам бародаро, ин хонаам дар шаҳри Душанбе, тарафи 9 километр да, теппаи Самарқандӣ да. ина бо мисол соҳиби хона видеош кардагиай хонара ки мисол шумо хишруак мақсад бо видео бибинен да. чӣ хеле хона чӣ хел нестай. ина иҷози ана даруни хонаоша сиёмка мекуна, баъд беруни хона мебура, мисол беруна ҳавлира сиёмка мекуна, баъди ҳавлӣ бародаро ана пушти хонара, пеш хонара, хулоса ҳама ҷои хонара видео кардагиай. дӯстони азиз, касе хонахар бошен, мардак горе, ҳамин хонара бихарем, пушаймон намешен, барое ки нархиш арзонай. тарафи Душанбе 9 километр да, 300 000 сомонӣ мега нархша. ана гуфтагия ки ягон духонага дар шаҳри Душанбе ам боша, алиш мекунем. бародаро бисёри бад гап намезанем. хайна видеоро тамошо кунен. хитоб бо дайнаи пара полни маълумотоша навистагиам. касера мисол мефораш бихона, бо инаи парада бихонем бародарҷоно, бо дигар видеоша тамошо кунем. баъд даи хона бародарҷоно, баъд замини 24 000 да мегзарем, баъд бо дигар далши мерем бо.
дӯстони азиз, ана ки видео тамом шидесай, оз бо як сурати дигаша мемонам. Анами хонаи бародарҷоно марҳамат занг бизанен 300 000 сомон нархшай. хоб бародарҷоно, ана ки далши мерем, ози далшида мебинем ки чӣ гапай. Бародарҷоно, замини фурӯшӣ чӣ хеле гуфтам, оз ма ҳамаи маълумотша мегум шумода. срочна замини фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Данғара дар тарафи бульёни поёниш будай, лави роҳи Калонда наздик будай, қариби роҳи Оҳанай. бародарҷоно, хушрӯй гӯш кунед. Дар ноҳияи Данғара, ана ҳамаша гуфтам, 10 сотиқ заминай, замини ҳамворай, нархша 24 000 сомонӣ мегаҳад. одамое ки харидор бошен арзонам мешавад. 10 сотиқ замин дар ноҳияи Данғара 24 000 сомон. хулоса беплае. ина номерои телефонаш занг бизанед. дӯстони азиз, мегзарем ба чорум эълони имрӯза. бародарҷоно, ози хонаҳои фурӯшиram гап мезанем, ба заминода, баъд квартираҳои арзонда мегзарем. хоб нагзаронда то охирша тамошо кунед дӯстони азиз ва ҳам я дона лайки беплан биҷиқен ва дар комментария бинависен ки аз куҷо шумода хона даркорай. бардорои хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пештара Қурғонтепа, дар 8 сотиқ замин 3 дар хона кардагиай. соҳиби хона мега ки хонаҳо ремонт дора, веран дора, кухнӣ, амборхонаам доштай. 8 сотиқ замин чӣ хеле гуфтам, дар шаҳри Бохтар, 3 дар хона, нархша 200 000 сомонӣ мега, арзонам мешава алишам. марҳамат бародарҷоно, номерои телефонаш ҳаст, занг бизанед. бисёри вақт бародарҷоно комментариёро аҳамият метем, ана мегӯянд ки замини фурӯшӣ тарафи Ҳисор даам боша бимонен. бардорои нами замине десен қарор дорад дар шаҳри Ҳисор тарафи Уртабизишда будай, 3 сотиқ заминай, яхе стройматериалша овардагиай. соҳиби замин мега ки срочна сум дар корай, ҷош ҷои зурай, ҳамсоё ҳастанд, зиндагӣ мекунанд. замини фурӯшиай дар шаҳри Ҳисор, ана тарафи Уртабизда гуфтагиай. хоб 3 сотиқ заминай, нархша 29 000 сомонӣ мегаҳад. ба фикрам ки нархиш созай. дӯстони азиз, ина номерои телефонаш, агар шумо харидори аниқ бошен, занг бизанен. 29 000 сомонда 3 сотиқ замина ай шаҳри Ҳисор бихаред. дӯстони азиз, эълонмона давом метем. мегзарем ба як замини фурӯши дига. и замине десен бардоро қарор дорад дар ноҳияи Дӯстӣ, пештара Ҷиликул. хоб 8 сотиқ замин дора, яхе стройматериалш овардагиай. соҳиби замин мега ки 8 сотиқ замин дорам, срочно мефурӯшемша. фундаменти 3 дар хонара рехтагиай. бардоро баниярам дар дранш буда, мисол фундаментуш рехтагӣ, дар пешаш ови канали Калонай, масҷид, мактаб будай. бардоро хулоса ҳамаи чӣ наздик будай, ҷои хуб дабудай, роҳи Калон наздикай. алишам мекунем ба ягон мошин гуфтагиай. чӣ хеле гуфтам бардоро 8 сотиқ замин дар ноҳияи Дӯстӣ, нархша 80 000 сомонӣ мега, алишам мекадай ба ягон мошин. марҳамат, номерои телефонаш ҳаст, занг бизанед. мегзарем дӯстон ба ҳафтум эълони имрӯза. ана ба фикрам ки замини фурӯшӣ аё бародарҷоно. замини фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, 4 сотиқ замин дора, яхе стройматериалш овардагиай. соҳиби замин мега ки замини овдорай, поёни мактаби 14 ба раҳ наздикай. замин ҳамворай, мешава ки хона кунӣ, дарахт дора, дарвозаи ба қувват дора, гирдаш 50% маҳкамай, як тарафаш бетони забор рехтагиай. ҳуҷҷат надора, беҳуда занг назанед. 4 сотиқ замин бародарҷоно дар шаҳри Кӯлоб, чӣ хеле гуфтам, нархша 68 000 сомонӣ мега. бо касе харидори аниқ боша, арзон мешавад. 68 000 сомон, 4 сотиқ замин дар шаҳри Кӯлоб. ина номерои телефонаш. маълумоти бештараш шумо метавонед ки занг бизанед. дӯстони азиз, замин, хонаҳои заминӣ тамом шид. аз ки ҷое ки намондам, дар комментария бинависен. ана ки мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. бардорои квартира десен қарор дорад дар шаҳри Норак. сехонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 50 квадратни метрай. домои пешинае бардоро. соҳиби хона мега ки ремонташ ана камтар чия, мисол ремонт надора, бигем мешава, хай ремонтш мекунӣ. хоб сехонага дар шаҳри Норак квартирай, нархиш 148 000 сомонӣ мегаҳад. беҳтаринай нархше бародарҷоно. сехонага квартира 148 000 сомонӣ дар шаҳри Норак. ина номерои телефонаш. маълумоти бештара занг бизанед.
дӯстони азиз, элон давом метем. Анаи хонаи десен қарор дорад дар тарафи Гилистон, пештара Қайруқум ва фикр мекунам ки тарафи вилояти Суғда. дӯстони азиз, як хонага квартира дар якум этаж қарор дорад, 30 квадратни метр. Домои пешинах соҳиби хона мегӯяд ки хонаам ремонт кардагиай. хоб як хонага бардорҷону али шам мекунад ба ягон духонага дар Гилистон боша, пештара Қайруқум. мақсад ки як хонага буда духонагарам алиш мекуна ё нархша 140,000 сомонӣ мефурӯшаша. дӯстони азиз, наи номрои Тоҷикистон марҳамат бе ташвиш занг бизанен. Квартираи арзоне 140,000 сомон бихарен. Тарафи Гилистон дай Қайруқум пештара. хоб дӯстони азиз, монда набошен. Элонмона давом метем. бисёри вақт менависанд ки аз шаҳри Душанбе квартира бонен. Бардоаҷоне нами квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сехонага квартира дар 9 этаж қарор дорад, 57 квадратни метр. ана тарафи ноҳияи Сино дай. дом новостройка, хона без ремонт, коробка. соҳиби хона мегӯяд ки хона дар шаҳри Душанбе гипрозем гарадок дабуда, сехонага 57 квадратни метр. хоб 9 этаж да коробка, трезоҳош тарафи роҳа нигоҳ мекуна. харидори аниқ бошен. аз соати 8 саҳар то соати 20 бегаҳа занг бизанен. бардоаҷону хоҳиш кардае ки илтимос беҳуда занг назанен. ана сехонага дар шаҳри Душанбе коробка, нархша 178,000 сомонӣ мега, арзонам мекуна. дӯстони азиз, элонмона давом метем. мегзарем ба 11 элони имрӯза. бардорои квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе. як хонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 40 квадратни метр. ноҳияи Фирдавсӣ дай бардору. дом новостройка, хона ремонт кардагиай мега. соҳиби хона мегӯяд ки хонаи тайёр, як хонага, ҳуҷҷатош тайёрай, айроҳи калон 100 метр дирнай. хоб назди бозорча айроҳи калон қариб 300 маршрут мегзаштай. дар шаҳри Душанбе. дӯстони азиз, як хонага 3 этажда, нархиш 160,000 сомонӣ бо арзонам мекуна. номрои телефонаш аст, маълумоти бештара занг бизанед. дӯстони азизам, ибад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза. раҳмат ки то охири видеора қатима тамошо карден. хоб бардоаҷону агар видеои имрӯза шумода маҳқул шуда боша, барои пешравӣ кардани канали мо ами як дона лайки бепала биҷиқен. хоб ай комментария, ана дар комментария дӯстони азиз ана бинависен ки аз куҷо хона, замин, квартира дар курай. ма ҳаракат мекунам ки айму ҷои гуфтаги шуморо мисол ёфта барои шуморо реклама кунам. раҳмат барои дастгиритон дӯстони азиз. ана чӣ гуфтанем, хай дига ҳеҷ чӣ гап надорам. то видеои анда худо нигаҳбонтон боша. худона эҳтиёт кунем фақат. хай.